дар меҳмонхонаи суғдиёни шаҳри Хуҷанд нишасти матбуотӣ доир ба бастани шартномаи сарпарастӣ миёни аввалин ширкати миллии букмекерии Формула 55 ва клуби футболи Истаравшани Истаравшан доир гардид. Истаравшан панҷумин дастаи футболе мебошад, ки Формула 55 сарпарастиӯ мешавад. Дар он шартнома ҷиҳати тамдиди сарпарастии ширкати Формула 55 ба клуби футболи Истаравшани Истаравшан ба имзо расид. Ҷонибҳо дар масъалаи ҳамкории муштарак ба мувофиқа расиданд. Дар нишаст директори иҷроияи клуби футболи Истаравшан Алишер Фозилов, директори минтақавии ширкати Формула 55 Хушвақт Расулов, футболбозону дигар намояндагони соҳаи варзиш иштирок намуданд. Хушбахт Расулов афзуд, ки ширкати онҳо аз рӯзҳои аввали фаъолияти худ ҳадаф дошт, ки барои рушди варзиши кишвар ва дастгирии варзишгарон саҳм гузорад. Бояд қайд кунем, ки Истаравшан панҷумин дастаи футбол аст, ки Формула 55 сарпарасти он мешавад. Қаблан ширкати мо бо дастаҳои футболи Хуҷанди Хуҷанд, ҳосилоти ноҳияи Фархор, Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ ва Душанбе аз Лигаи якуми чемпионат созишномаи ҳамкорӣ ба имзо расонид. ҳамчунин зикр гардид, ки имсол ду дастаи маъруф ва сермухлиси вилояти Суғд, Хуҷанд ва Истаравшанро низ сарпарастӣ мекунем. Умедворем, ки ин клубҳо дар чемпионати Тоҷикистон хуб баромад намуда шарафи футболи минтақаи Суғдро ҳимоя мекунанд. Пас аз ба имзо расидани шартномаи навбатӣ, муаррифии либосҳои варзишии ҷадид, ки бо логои ширкат оро дода шудааст, сурат гирифт. Баъдан саволу ҷавоб миёни роҳбарият ва иштирокдорони нишаст ҷараён гирифт. Дастаи Истаравшан аз чунин ҳамкориҳо бо ширкати мазкури сори қаноатмандӣ намуда иброз доштанд, ки дар чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи олӣ баромади назаррас намуда дар мавсими ҷорӣ талош мекунанд, то ба натиҷаҳои назаррас ноил шаванд. Ширкати Формула 55 аз рӯзи аввал тасмим гирифтааст, ки барои равнақ ва ривоҷи варзиш дар Тоҷикистон ҳиссаи худро гузорад. Дар соли 2024 ширкати Формула 55 бо 5 дастаи футбол шартномаи сарпарастӣ ба имзо расонидааст. аз ҷумла дастаҳои Хуҷанди Хуҷанд, Истаравшан, Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ, ҳосилоти ноҳияи Фархор ва дастаи Душанбеи Лигаи якум мебошад. боз ҳам дар оянда ширкати мо кӯшиш мекунад, ки барои равнақу ривоҷи варзиш ҳиссаи худро гузорад, то ки сокинон ба варзиш ҷалб шаванду варзиши тоҷик, варзиши ватани мо пеш равад. ширкати миллии букмекерии Формула 55 навбат сарпарасти дастаи Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ дар мавсими нави Лигаи олии кишвар шуд. ба ҳамин муносибат дар қасри теннис ва маҷмӯи варзишии обии шаҳри Душанбе маросими ба имзорасонии қарордод баргузор гардид. дар нишасти мазкур директори генералии Формула 55 Баҳром Почаев, президенти дастаи Куктош Муҳаммадёр Азизов, ду бозигари ин бошгоҳ Собирҷон Холматов, Аҳтам Холбоев ва намояндагони васоити ахбори омма ширкат карданд. дар ҷараёни нишаст ҷонибҳо доир ба мақсад ва ҳадафҳои худ изҳори андеша намуда, таъкид шуд, ки Куктош имсол каме дертар ба омодагӣ шурӯъ намуд, аммо бо вуҷуди ин мақсад дорад, ки дар Лигаи олӣ ҳунарнамоӣ арзанда нишон бидиҳад. бояд қайд кард, ки Куктош чорумин дастае ҳаст, ки Формула 55 сарпарастии онро ба ӯҳда мегирад. қабл аз ин ширкати мазкур тимҳои Хуҷанди шаҳри Хуҷанд, ҳосилоти ноҳияи Фархор ва Душанберо ба ҳайси сарпарастӣ қабул намуда буд. созишномаи ҷонибҳо ба муҳлати 1 сол баста шуда, ба хотири рушди дастаи Куктош ва иштироки бобарор дар Лигаи олии кишвар мебошад. дар анҷом ба хотири ёддошти тавоҳум ҷонибҳо ба созишномаи мазкур имзо гузошта, ҳамзамон пироҳанҳои дастаро бо навиштаҷоти сарпараст намоиш доданд, ки акнун Куктош дар мавсими нави футбол бо пироҳанҳои навиштаҷоти Формула 55 баромад хоҳад кард. тайёрии камтар дер сар кардем. тақрибан 2 ҳафта мешавад. баъд чихел шоҳид мешавем, ки бозингарои ки кастякҳои командаи мо буд, ки бисёртараш тарк карданд командара. аз сабаби ҳамон бозингарои нав мо даъват кардем. ба ҳамино тайёргарии хуб дидестем. насиб бошад бо як ҳафта 10 рӯз дига вақт дорем, ки тайёрӣ хуб бинем бо чемпионат.